як замон ман даврои дарами кӯло буданам, бачаҳо омадан шикоят карданд, ки говҳоро даҳаншона ба скотч мебастаяну баъд зинда ба зинда барои он ки ҳамун пӯстшам мефурӯшанд ку аку пӯсте ки агар мақсад то гарданаш якҷоя гуфти ҳамун рӯзҳо силикон боша, ин пӯсти қимат будай. модоме ки гова ки ай гарданаш мебаранд, ними пӯсташ ки ба гардан мерававу ними пӯсташ мисол ба танаш ҷудо мешудай, нархи ӯ дига будай. нархе ки ба гарданаш ба калаш якҷоя бияд, ин нархи қимат будай. мега ҳамун гова даҳанша мебастаянд, зинда ба зинда гарданша пӯст мекардаянд, баъд гарданша мебридаянд. ин раҳми ту дар куҷоай? ин ту ҳайвона ин хел бераҳм нест. пайғамбари нозанин мегӯфт ки ман лам ярҳам ла юрҳам. модоми бераҳмӣ, бераҳмира интизорӣ бош.